Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Алла бихер, алла бихер. Чӣ хурсандӣ ту? О, хурсанд нашам. Харам гум шид. Гум шид хар. Харат гум шид? Харат гум шид. Чӣ хурсандӣ мекунӣ ту? Ман хурсанд нашам. Э, бародар, о мусурта, ҳезумта, орта, овта ҳама хизмати хонаро мекуна. Чӣ хел ту хурсандӣ мекунӣ бо ба ҷои зиқ шавӣ? Барои чӣ хурсандӣ? О, барои чӣ хурсандум? Хайрате ки худум дар болои хар набудум. Набоша хумам гум мешидум.